Салом алейкум, Саъдиҷон. Як борига, боз як борига Парвардигор шифои комиле бита ин акаб Ҷабор ака Саид. Салом алейкум. Худо шифои оҷил, тез акак ба Тоҷикистон биёй. Омин, Аллоҳу акбар. Мухлисо пазмон шудаган, Саъдӣ. Зинда бошӣ, иншолло ки ҳамаш мегзарам. Шифо диҳанда Худованд. Зинда бошӣ, Худо нигаҳбонат, гап нест. Москваро кишидам, история кардам, ки пеши Саъдиҷон мерам. Ҳама гуфтанд, ки саломи моро басон. Ай Қурбони гитари саркардагӣ, ай Олими Ҷумъахону дигар бародарое, ки бачаҳои институти санъат як тараф, ҳунармандо як тараф, ҳама ҳамо бародарое, ки беғарз ай мухлисое, ки худ мақсад, ба қавли русо, успеть накардам диданда, ҳама саломи моро дар Саъдиҷон бирасон гуфтанд. Ина барои худ, ина камерада. Саломат бошед, дӯстои азиз. Саломи ҳами шуморо дӯст медорам. Суҳроҷони родной, родной, ҳазор раҳмат барои хабар гирифтан, барои дуои нек кардантон. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад, Худованд баракат ёбед. Тоҷикистон ба пеш бош. Зинда бошен. Худованди бузург ҳама бемороди шифои комил мехоҳем. Раисҷоним ҷонона, ҳама 100% дига. Паноҳи Худо, зинда бошед, мардум. Акам дар чӣ ховай, дар больница амири сбор кардан дар кор, кори шумо судӣ мешавад. Гуфтум, даро шумо дар маҳбас маҳкам мекунанд, илтимос, ин корро накунед. Ки пайваста дар исторои шумо ҳамаи бародаро тасаллӣ кардан, ҳамдардӣ кардан, аз он ҷумла хизмати шахсияти бузург, яке аз ҷавонмардои банангу баномуси диёри азизмо, ки акаи Исмоилҷонам дидем, ки як акси ҳамроҳи шумо мондагие, ки бениҳоят сипосу раҳматбоӣ беандоза кардагие ки. Бале, мо сипосгузорам ай соҳибкори ватанӣ, ватандӯст, президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир, ай замин то осмону миннатдорум. Ай соҳибкори ватанӣ, ватандӯст Бобоҷон Раҳимов, Раҳими Ғарбиам саҳми худши гузаронданд, шогирдош омаданд, хабар гирифтанд. Ай замин то осмону миннатдорум. Худоро шукрона мекунем, ки Раҳимҷон хеле соз шудам, алҳамдулилло. Чашм намеҷимид вообще ин, алҳамдулилло, чашм ҷимидестай. Аллоҳ баракатон тия. Бародарҷонои азиз, аз ҳамаи шумо низ мо миннатдорем. Пайваста навор ба кадом хотир мекунем, ки имрӯзам хоҳиш аз ҳар яке шумо дар комментария дар ҳаққи акаи Саъдиҷон дуогӯ бошед. Медонам, ки дар байни шумо шояд беҳтарин шахсиятҳое ҳастанд, ки дуош назди Парвардигор бечуну чаро қабул мешавад. Ба ҳамин хотир дар ҳаққаш дуо кунед, иншалло. Дар ҳар як намозе, ки дар дили шаб мехонед, дар ҳар як намозе, ки мехонед, дуо кунед дар ҳаққи ҳамаи беморое, ки имрӯз ниёз ба дуои мо шумо доранд, беҳтарин мешаванд, алалхусус бародарое, ки дар мулки ғарибиен.